Салом алейкум, бачако, духтарако, короче, ҳама каса салом алейкум. Ина миҷарад раҳи Гултепа меган. Гултепа ноҳияи Файзобод. Як хайрхоҳ аз ҳисоби худаш тамоми раҳи қишлоққа руфт. Дар қишлоқи мо где-то 1 метр барф задагӣ буд. Ҳама раҳҳоро руфтеста. Ина охирон раҳи қавистун мондагиай. Намҳози ҳамо раҳ ҳами сарӣ омадай руфтанӣ бо тракториш вайрон шидай. Ма бачаҳако ҳама каса тракторсозкунӣ рафтестан. Короче, ина барфҳои ҷои мо, ина ҳами болои қишлоқ монай. Ина ҳамҷо ҳама кӯҳо у кӯҳо дига қишлоқҳай, наинҷа дига қишлоқҳай. Ининҷа кӯҳои мо. Ина ки Ҳазрати Шоҳ ном дорад. Дар ҳамун нӯки ҳамун камар мазори Ҳазрати Шоҳай. Ининҷа сар мешавад ҳамхи қишлоқи мо, қишлоқи Гултепа. Тамоми раҳрӯ руфтагиай. Хай бачаҳои Гултепа кадомед ки ҳамин ҷоро надида бошен, дар Москваен, як бор бубинен нами қишлоқтона. Наро акай хоркаш меган, ба тракториш руфтеестай. Дар пушти трактор мишаи зариф меган. Худо раҳмат кунад падарша гузаштак. Ана ҳамувай. Анам хеле бачаҳакои азиз. Хай мақсади маро фаҳмиден охи бачаҳои шинос. Нами қишлоқтона як борак мебинена. Баъд ҳамин каналда подписатсия мекунен. Оянда бо чизе шид нашид навоварӣ ай қишлоқам ҳам сиёмка мекунам. Партофтан мегирам. Каналда шумо тамошо мекунен, беташвиш мешен ки қишлоқ тинҷӣ амонӣ. Худованд ҳамамона нигаҳбон боша. Шуморо моро ба фикрам ки ягон кас агар қишлоқи мо тарафи ҷаннат раҳ кияй, барои ҳамо ҳамин ҷоро руфтестем ки и раҳи ҷаннатай. Кадоме қишлоқи мо ҷаннат раҳ кияй, барои ҳамун раҳша руфтестем ки брава. Абдулмаҷид, ягон гап гуфтанӣ нестӣ? ҳози охи хе тоо мехӯрам. Мегӯм ки кадоме қишлоқи мо ҷаннат раҳ кияй, раҳи ҷанната руфтестем ки худованд тезтар бараш бачаҳои намира трактор меган.